ҳамарӯза аз ноҳияи Масҷоб ба шаҳри Хуҷанд зиёда аз 200 тонна тарбузу харбуза содирот мешавад. соли равон кишоварзони ноҳия дар масофаи 1125 гектар кишти тарбузу харбузаро ба роҳ монданд. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 300 гектар кам мебошад. сабаби онро мутахассисон ба номусоидии боду ҳаво дар оғози мавсими кишту кор рабт доданд. 21 рӯзи боронгариҳои моҳи марти соли равон боис шуд ки кишоварзон натавонистанд кишти тарбузу харбузаи барвақтиро бар зиёд иҷро кунанд. дар вақти киште ки бояд дар зери плёнка мегӯянд ҳам кишоварӣ мешуд, дар ноҳия дар вилоят ҳама медонад 3 ҳафта пас вай борон борид. ҳамин заминҳо лой шуда, кор кардан нашуд дар заминҳо. ҳамин 21 рӯзе ки бояд тарбузи патлёнка мегӯянд барвақти мебаромад, ҳамин чи нашуд, зиёда 300 гектар кам шуд. барои ҳамин ҳозир нархи ҳаво камтар баланд расудааст. ноҳияи Масҷод дар вилояти Суғд яке аз минтақаҳои асосии таъминоти вилоят бо тарбузу харбузаи барвақтӣ мебошад. сабабу омилҳои гароншавии арзиши ин намуд маҳсулот дар нишасти матбуотии раиси ноҳия баррасӣ гардид. гуфта шуд ки дар баробари кам гардидани кишти ин намуд маҳсулот омилҳои дигаре низ ба гароншавии арзиши маҳсулот оварда расониданд. яке аз онҳо гароншавии арзиши нуриҳои минералӣ ва қувваи корӣ мебошад. соли гузашта як литр 250 сомон ё 220 сомон буд. ҳозир дар ноҳия то 5-6 сомон баромад. як дуюмаш соли гузашта сӯзишворӣ бем салат бем 8 сомон буд. ҳозир 13 сомон шудагӣ аст. ба қувваи корӣ соли гузашта як қувваи корӣ 40 сомон буд. ҳозир 60-70 то 80 сомон шудагӣ аст. ҳама чӣ қимат шудагӣ аст. дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи Масҷоб вобаста ба бурду бохти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия дар 6 моҳи соли 2022 маълумот дода шуд. қайд гардид ки барои таъмини амнияти озуқаворӣ давоми 6 моҳи соли равон дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия маҳсулоти гуногун кишт гардида ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шуд. дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъиятӣ барои ҳосили соли 2022 дар майдони 23121 гектар кишту парваришҳои зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст ки аз он 2733 гектарашро ғалатдонагиҳо, 12582 гектар пахта, 1773 гектар зироатҳои равғандор, 101 гектар картошка, 172 гектар сабзавот, 1695 гектар полизӣ ва 4065 гектарашро зироатҳои хӯроки чорҳо ташкил медиҳанд. то санаи 1 июли соли равон дар ноҳияи Масҷод зиёда аз 10800 тонна тарбузу харбуза истеҳсол шудааст. ин нишондиҳанда дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта 113%-ро ташкил медиҳад. хоҷагидорон арзиши ин намуд маҳсулотро аз назди замин вобаста ба ҳаҷмаш аз 8 то 15 сомонӣ нархгузорӣ карданд. طبق سفارش رئیس ولایت ما طبق سفارش حکومت جمهوری تقسیم شدگی است. ما زیاده از 1800 گکتار کشتکو باید گذرانیم. حوزه 97% در روزهای نزدیک ما نقشه را به سری بلند بود میکنیم. با علاوه ما 1000 گکتار کشتی تکراری تقسیم شدگی است. اما کوشش میکنیم که در کشتی تکراری کشتی تربوز تیرمایی رو بسیارتر کنیم. соли равон хоҷагидорони ноҳияи Масҷоб азм доранд дар масоҳати 230 гектар замин кишти тарбузу харбузаи тирамоҳиро ба роҳ монанд. бо ин роҳ онҳо мехоҳанд ин намуд маҳсулотро дар бозорҳо фаровону нархро ба эътидол оранд. оид ба дигар масъалаҳое ки дар нишасти матбуотии раиси ноҳияи Масҷоб баррасӣ гардид, мо дар барномаҳои минбаъда шарҳ медиҳем.